яке аз анъанаҳои халқи тоҷик ин албатта рақсу сурудхонӣ ҳангоми ҷашни наврӯз аст. Мо албатта метавонистем чунин як навозиши зебо, хуб ва албатта ширини Умаралӣ Ниёзов, албатта ҳунармандро гӯш кунем, вале вақт бениҳоят маҳдуд аст. Салом алайкум. алайкум ассалом. наврӯз муборак бошад. ба шумо ҳам муборак бошад. сипос. Ин асбобҳои мусиқиро шумо худ омода мекунед ё ин ки танҳо онҳоро ба фурӯш мегузоред? омӯзгор ҳастам ва асбобҳои мусиқиро худам месозам. Ман ин асбобҳои мусиқие ки мебинед, тору дутору рубобу ҳамаша ман худам месозам. усто ҳам ҳастам. саломат бошед. саломат бошед. наврӯз муборак. ба шумо ҳам муборак шад. ташаккур. аслан дастурхони наврӯзӣ иборат аз он маҳсулоте ки албатта оғоз мегардад аз ҳафсин ва ҳафшин бо ҳарфи се ва бо ҳарфи ше ба қавле, вале албатта ин дастурхони мо аз ин ҳарфҳо дида албатта бештар истифода шудааст. маҳсулоти хӯрокворӣ дар ин ҷо орзуқро мебинем, чагалдак, ин ҷо самбусаи алафӣ ва дӯстони азиз он маҳсулоте ки албатта он хӯрокворие ки ба ҳама писанд аст, манту. баъд аз барнома мо назди шумо меоем ҳатман. кулчаҳои албатта модарӣ чисторе ки ҳар яки мо дӯст медорем ва қаламаи тоҷикӣ мегӯянд. дӯстони азиз, ин боз чунон ширин аст ки ба фикрам ҳоло вақт аст онро бо худ гирифта барномаро як рӯзи дигар сабт кунем. медонанд мо вақте ки хӯрокро мебинем аз он қадар ҳам дур намешавем ва бубинед инҷо апаи азиз чӣ як хӯроки болаззате омода мекунанд. пурсон мешавем ки ин чӣ хӯрок аст. салом алайкум апаҷон. чӣ истеъмол мекунем? сиёалаф. мо сиёалафро бисёр дӯст медорем. чака доред бо худ? тамом. каме кор боқӣ мондааст, онро ба анҷом мерасонем ва ҳатман бармегардем. ташаккур ҷон ба шумо барои кор. номи шумо? Нуриддин. Нуриддин? Абдулло. Нуриддин Абдулло, чемпион шавед. дӯстони азиз, ҳама хуш омадед ба ҷашни наврӯзии мо ва ҳоло мо як озмоиш ба истилоҳ эксперимент мегузаронем ва яке аз бозиҳо, яке аз навъҳо риштаҳои варзиши қадимии тоҷикӣ ин бандкашӣ аст ва дар навбати мо ҳоло бисёр як бозии ҷолиб мешавад. 5 нафар аз зумраи гӯштингирон ва 5 нафар, ҳатто 5 нафар не, 8 нафар аз гӯштингирон ва 5 нафар аз риштаи тейквондо. дуруст талаффуз кардам, танҳо писарбачагон бошанд. ҳама бо диққат бошед. муҳтарам ихтиёриён ба канор, чун моро ҳоло як ба истилоҳ челленҷи ҷолибтар интизор аст. як آماده هستیم 2 3 مخلصی بکنم رفتیم و این را ببینید میدان سبز رو کوشش کنید تا که ضرر نرسانید و اینجا کوشش کرده ایستادن 1 2 3 رفتیم و این وقت از گوشتگی رو از بارشان یک قصد باریان ها سیپاس بگیر نروز مبارک باز بازی های ما ادامه دارم. The place, how you call the word? The crossbar or this side? Okay, so 5 footballers from our national squad, and you will be the 6th. Okay, Is that fine? Would be soon, but That would be equal opportunity for you. Yeah, because you were training. Let's go. We have limited amount of time. it's gonna be only the players. I will not participate. Yeah, that's okay. Thank you. Nice.
блогерон бисёр фаъол ҳастанд. бубинед, шумо фикр накунед ки онҳо танҳо вайн мекунанд. Дастаи Қамариддин Камил Карате ҳоло бохт мекунад муваққатан. Акай дӯстмон кӯшиш карда истодан, вале блогерро ғолиб омаданд. ҳама дар инҷо ҳастанд. ғолиб шо сипос мегӯем, дӯстмон сипос мегӯем ба шумо. Берӯз Шарифӣ албатта инҷо иштирок карданд дар якҷоягӣ бо мо ва албатта акои Мирзошов ки мо ин шахсро ин устоидам қайд накардем. Хуш омадед боридар Ҳанавӣ Зебо. Қамариддин, лабай ассалому алайкум. салом алайкум. Умедворам хуб ҳастед. Хуш Алҳамдулилла. омадед ба Раҳмат. шукуи Наврӯз. Қамариддин аз Инстаграм мебинем бо трубочка ба истилоҳ ҳам хӯрокро истеъмол мекард, ҳам нӯшокиро. Чанд рӯз ин давом дорад ва ман ба хӯроки оддӣ муқаррарӣ баргаштед ё не? Конечно, як моҳ ҳам хеле вай трубка катига хӯрдам ҳама чизоя. Ростӣ ман ҳамон сторисро дидам, дигар ҳеҷ гоҳ ба машқ намеравам. Любое время ва травма гирифтам, сразу зал рафтам. Саломат бошед. Тамоми онро мекунем ки ҳама вақт солим сарбаланд бошед ва ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. Духи тоҷик дорем, ҳама вақт албоҷа ба пеш. Саломат бошед. Тоҷикистон! дар ҷашни наврӯзии мо сарояндагон маст дар ин саҳна таронаҳои беҳтарини худро пешкаши ҳозирӣ мегардонанд. Рафтем. ана инҷо ҳама асбобҳои мусиқӣ дар инҷо. Барабанд, саксофони бисёр зебо, ранги онро бубинед. Тилоген аст ва дар ин як муҳити зебо, дар дараи зебоманзари алмосӣ, табиати зебо, наврӯзӣ дар маҷмӯъ ҷашни наврӯзиро дар якҷоягӣ албатта мо таҷлил мекунем. Бубинед меҳмонҳо ҳам инҷо омаданд ва акнун мо оҳиста-оҳиста ба ҷои дигар меравем. Рафтем. ва читаре ки мебинед имрӯз дар идораи пулти диҷей Маҷенс беҳтарин таронаҳоро ба мо албатта пешниҳод мекунад, ваъда медиҳад. ба шумо муваффақият. ҳатман рақсу бозӣ мекунем дар якҷоягӣ бо шумо. қарор. биёед бубинем ки имрӯз меҳмононро чӣ интизор аст дар дастурхони наврӯзӣ. хӯришҳои болаззат, моҳӣ, мурғ ва ҳама навъи маҳсулоти лазиз, ҳама нӯшу неъмат дар ин ҷо, чун дастурхони наврӯзии мо бисёр зебост. наврӯзи оламафрӯз, баҳори хуҷастапай ба кулли мардуми Тоҷикистон муборак бошад. хусусатан ба таъсисдиҳандагони ин чорабинӣ хеле бошукӯҳ ба ҳаматон сарбаландӣ ва таманно мекунам ки пайваста сабзандар сабз ва баҳорандар баҳор бошед. наврӯз муборак. саломат бошед, хуш омадед, сипос мегӯем. ҳаловат ба дастчорабинии имрӯза. Ташаккур. акай такси холӣ? Холӣ жилуткай дар Рамазон. Чӣ хеле соз короназ? беҳтарин аз шумо пурсем. ин бача қадр чиқа паст набудай ку? Салом алайкум. Ила калон шуда. Трансформация. дафтар ҳама чиро харидем, хонд калон шудам. калон шуд. салом шуд. наврӯзи оламафрӯз муборак бошад. ташаккур зиёд мегӯем, даъвати моро пазируфтену дар чорабинии имрӯзаи мо иштирок мекунед. хуш омадед як бор. бекстейҷ бурдан осон нест. бекстейҷ осон айкуна барои додаме ки симка мекунам ҳамда осон нест. мо омодагӣ дидем, интизор будем ки дигар суханҳоро мегӯянд, аммо чун ҳамеша шинос шудан мехостем бо шумо бори дигар. 208 FM ҳастед? Бале. ма ҷо шуморо акнун пайдо кардем. ва чаро маҳз 208 FM? вай 208 меша асос. 8 август. 8 август? бале. FM бошад фирӯз номи хидмай, муҳаммадам номи хидмай. беҳтарин. ман ҳамеша фикр мекардам ки ин рабте бо радио дорад. не рамо дар давраи репери мо хизмат карда будем. ва бояд аввал чунин маълумотро пинҳон кардан лозим буд, аммо аввали репери дорад шуми радио мешид ба 208 FM меомадем. саломат бошед. ҳатман нақша дорем ки бо шумо як навори хурде албатта дошта бошем. наврӯз аст албатта, ин маънои онро дорад ки баъд аз якчанд рӯз. ташаккури зиёд аз чорабинии имрӯза ҳаловат баред. Ташаккур. наргиз қосимова дар назди мо имрӯз қарор доранд. салом алайкум. беҳтарин. аз шумо пурсон шавем. ҷое ки албатта боз оҳиста-оҳиста гулдухтарон аз телевизион ба радио мераванд, ба фикрам. бале, аз радио ба гугл меравад. бисёр хуб аст. курсҳои навбатӣ кай? Пожалуйста, 26 апрел барои кӯдаку, 10 май барои калонсолон. муҳтарам ташкилкунандагон бубахшед, ман ҳам бояд каме даромади иловагӣ дошта бошам. ҷашни наврӯзи тоҷикона чӣ ҳиссиёт, чӣ таассурот, чӣ як вайбе ба истилоҳ барои шумо хусусан меорад? Ба забони русӣ гап зада мумкин аст?
имконият бошад агар бо забони тоҷикӣ вале бо забони русӣ ҳам мо қабул мекунем. агар ба забони тоҷикӣ бошад ман метавонам гап задан хеле сахти боло рафта истодааст. Агар ба забони русӣ, слушайте, такое классное мероприятие, ассоциация блогеров, они такие молодцы, и они растут в этом плане. Я желаю им только удачи. Профессиональная ассоциация профессионалов в блогинге только вперед. Саломат Папеш! ташаккури зиёд мегирам ба шумо. устоди мо Наргиз Қосимова ҳастанд ки албатта аз солҳои зиёд мо пайгирӣ мекардем барномаҳояшонро, аммо намедонам ба чӣ хотир мо ҳоло ҳам аз устод дида то ҷое яъне пир метобем. саломат бошед, ҳамеша зебо бимонед. Саломат. Акнун муҳофизонро бубинед. Ин аз кадом бозӣ бошад? Warcraft бошад, ман намедонам. Вале беҳтараш наздик намешавем ба онҳо. Хонавандонӣ бой доден? Маниҳо бой дод. Афанди, шумо бой надодед? Умед бой дод. Саломат бошед. Хуш омадед бача. Хушҳолии дар як ҷойгӣ бо шумо дар як ҷашн иштирок кардам. Саломат. Дӯстони азиз, яке аз он ровиёне ки албатта дар саҳнаи имрӯза, албатта чорабинии имрӯза шукӯи Наврӯз ширкат мекунад, Ҷамила Назарова, ровии телевизион ва радио. Хуш омадед. Салому алайкум. Таъсироти дар маҷмӯъ интизори шумо аз чорабинии имрӯза? Но я знаю, что нас сегодня ждет. Сегодня будет очень красивый весенний праздник. Тем более такая классная компания собралась. Поэтому желаю вам прекрасного вечера и добро пожаловать на Навруз. Саломат бошед. Шумо ҳамеша Ҷамила Назарова образи духтари тоҷикро дорад, вале имрӯз бештар ба ҳамон филмҳо, ман намедонам, филмҳои тасвирии анимеу дорама ҳама дар маҷмӯъ ҷамъ омада, каме образи шуморо дигаргун кардааст. Мне кажется, наоборот, сегодня у меня настоящий древний таджикский образ. Так одевались гисари в Гисарской, области, поэтому сегодня я представитель. Дар зебоманзари алмусӣ дар бисёр қарор дорем. Шумо низ албатта вобаста ба все обязательно учитываем. Под формат мероприятия одеваемся. ҳеҷ гоҳ ровӣ намегузорад ки дигар ровӣ суҳбат кунад. Ҷамила Назарова, хуш омадед. Мо ҳаловат мебарем ва хушҳол ҳастем ки дар якҷоягӣ бо шумо дар ин чорабинӣ кор мекунем ва муваззаф ҳастем. Спасибо большое, Фирдавс, рада вас видеть. Приятного вам вечера. Саломат бошед ба шумо. Дӯстони азиз, гуларо дидем. Акнун абу ҳам омад. Мақсад эҳтиёт кунем ки гула барвақттар рафтан. Ман намедонистам ки ин феълро мегӯям, вале боз касе дигар сабразид накунад ба қавле. خیلی کوتاه کردگیش هم ازش میگیریم. نه تمام تسترک با فکرم از اینجا برمیاد شما چقدر تستر برای روی سرخ نزدیک شوید. باشه. سلام باشه، تشکر زیاد. با شما نیست نوروز مبارک باشه. خوش آمدید بار دیگر. السلام علیکم عزیز و رحیمه. خوش آمدید بار دیگر. سلامت باشید. تشکر. شما در تاجیکستان چند روز قبل به تاجیکستان آمدید؟ دینا شب اومده. دینا شب. شما با فکرم در یک سال یک مرتبه به تاجیکستان میآید و شهر دوشنبه در چهاربینی‌های اساتسیای بلاگران تاجیکستان اشتراک می‌کنید و این دفعه تصادفاً در چهاربینی اساتسیای بلاگران و مرکز پرودوسری پاروس شرکت می‌کنید و همینطور به انجام می‌رسد. سبب در چی باشد که در یک سال یک مرتبه به تاجیکستان میآید و آن هم در چهاربینی اساتسیای بلاگران؟ یک مرتبه، سه مرتبه می‌بینیم. پوستیم سینما نگرجدینی. من فهمیدم. آنها یعنی دو سه مرتبه میآیند، یک مرتبه با چهاربینی اساتسیای بلاگران، دو مرتبه دیگر با تنهایی با طرفخانه بوراک میروند و با همین خاطر ما خبردار نیستیم. بهترین حتما با شما موفقیت خواهان هستیم و البته کانتنت جالبی اویلوی شما رو انتظار هستیم. خوش آمدید. نوروز امروزه ما رو خوب جشن گرفتید. خوش آمدید به چهاربینی شکوی نوروز. سپاس. دوستان عزیز، در نزد ما قرار دارد کارگردان معروف دلوار سفرов معروف با نام دیفیل نقطه جی در شبکه‌های اجتماعی. سلام علیکم. علیکم سلام. نوروز مبارک باشد. به شما نیز معروف گفته تعریف کرده. تشکر زیاد. چون شما را البته در مورد فیلم زیاد صحبت‌ها را دیده بودیم و اسلحه‌های جنگی را در اینجا می‌بینیم از سال‌های قدیم. البته می‌توانید کمی در مورد این اسلحه، این البته آلات‌ها معلومات پیشنهاد کنید به ما؟ اگر در برای همش گپ زنیم وقت زیاد می‌رود. اگر مختصر بگم مثلا این قریب 4 ماه کار کرده. این پوست 4 مغز است. این استخوان است. انا میتونید قاپیده ببینید. خیرس است. این استخوان است. شیر برای چی؟ دو عقاب، یعنی دو ما در حفظ بودیم، یعنی چی در نظاره بودیم دو طرف. و این باشه ببینید آدم شجاع یک بار میمیرد ولی ترسو 1000 بار. بسیار سخنان زیبا. برمیگردیم انا این اگر نشانه را ببینید در بالای یعنی مزاری که اسماعیل سامانی دیده میتوانید در همون قلعه است. بعضا نفرها معلومات هست میگن مهر است، دیگر اون همون رمزها است. همش به خود مثلا باز چی است؟ از پوستی گاو ساخته ایم. این جوشن است اگر من بله بله جوشن است. این برای کیت، دست، سر
بسیار زیبا بسیار زیبا. تشکر زیاد میگم به شما. البته با فکرم وقت اجازه نمیده با صحبت رو ادامه دادن. نوروز مبارک باشد. سپاس میگیم که اینقدر معلوماتی نو از شما البته گرفته تماسی. تشکر. زکیه سلام، شهلا سلام. کدوم ترانه رو پیشنهاد میکنید امروز برای ما؟ شمولک. شمولک بسیار خوب. زکیه شما؟ بسیار زیبا. بیاید ما زکیه رو گوش میکنیم کمی. خوابم با آهم گفتم دلم خالی نشید گفتم که برم پیشت دلم نکشید. سلامت شد. تشکر زیاد. زنک جان من امروز با خانه دیر میآیم. کار بسیار است. در نزد ما اکنون یک نفره که فردی که ما او را بلاگر هم نام برده میتوانیم بسیار فعال است. این نفر هم در تحصیل و هم در فوتبال این را مدیا لیگا نشان داد و یک چند نوارهایی که البته میلیون ها تماشابین دارند. این ایده رو به شما کی پیشنهاد کرد که کامرایی که نوارها رو البته ثبت میکند از آنجا گرفته در اینستاگرام نشر کرده بیشتر از 2-3 میلیون تماشابین داشته باشه؟ راستی این ایده یکی از دوستانم هستم برای که ما در کوچه بازی میکنیم فوتبال بازی میکنیم. بسیارتر ما با همراه دوستان در همون استادیوم بازی میکنیم و بعد یک روز بسیار بازی کردم و گل‌های بسیار زدم و دیدم که در اونجا کامرا هستم و دوستان فهمیدن کامرا ویدیو تراکی و در اینستاگرام خود صفحه خود گذاشت و من اون رو در صفحه خود گذاشتم. دیدم که در 2 روز 1 میلیون پسمات میگیریم. 1 میلیون تماشابین. بسیار خوب. سلامت باشید. نوروز مبارک باشد. البته باز یک سوال دیگر گفتم پرسیدم بخواستم از صحیفه های بین المللی به مانند 433 باشد دیگر صحیفه های فوتبالی مراجعت کردن برای همکاری یا اینکه در تماس شدن شاید با شما؟ بله 433 یک ویدیو ما رو در صفحه خود گذاشتن در ریلز یا اینکه در نشریه استوریز؟ در ریلز. و یک روز نکی دلیل کردم نمیدونم برای چی من کامنتر بسیار جواب دادم. کامنتر در اون کامنتر بسیار تجربه نویسنده بودم و من بسیار جواب دادم و فکرم از این سبب دلیل کردم. ولی به هر نوع مبارک باشد. اما یک چیزی اصلی رو ما باید اعتراف کنیم که شما رو نشر کردن مبارک باشد و البته غلبه‌های پای در پای غلبه‌های منتظم رو از شما انتظار هستیم. نوروز مبارک باشد. از چهاربینی امروزه شکوه نوروز البته بهره‌ور گردید و البته شما رو بسیار اقدام‌های جالب و زیبا در چهاربینی امروزه انتظار هستیم. سپاس. شما درست می؟ شما درست می؟ قاعدش که تو درست می؟ ما احترام آقا بخیر در سطحی بلند میدونیم با همین خاطر روحیه چگونه است؟ شما در خوجند بودید یا اینکه در دوشنبه بودید قبل از جشن؟ مسکو بودم. همین سحری ساعت‌های 8 آمده رسیدم. انا این را مسئولیت شناسی میگن. این را من مخصوصا برای دوستان خود گفتم قید کردم می‌خواستم همین طور نفرق کنم. سلامت باشید. حالات بده از چهاربینی امروز. تشکر. دوستان عزیز من هر دفعه وقتی که با کدام کار مشغول بودن این برادر رو بگم خطا میکنم. با همین خاطر چون هر وقت در بلاگران سینا جان صاحبوف و یوسف جان صابرو سلام علیکم. نوروز مبارک باشید. نوروز شما. سلام باشید. ما با سینا برمیگردیم. یوسف جان یوسف استریمر از کی باز با پادکستر مبادل گشت؟ Просто сега малка стример набудам, просто зал кам-кам чизда ва хайр сега ба ямарчи маркала стрим, подкаст, вайн, тарбия, даромадҳои блогериро ба қисматҳои компютери нав масраф кардан. 50,000 сомон на компютер харидам хаб кардам. не дарбораи даромад намегӯянд, дарбораи хароҷот мегӯянд ба фикрам. Агар мард 40 наркамай дада мард 80 наркам. бисёр хуб. синоҷон шумо ростӣ шояд ки ман шуморо пайгирӣ намекунам чунин ғалат ҳам иштибоҳ ҳам мекардам вале шуморо камтар мебинем. бо кадом коро машғул ҳастед? мо корои хидмо пешина коро ки доштам акнун фарҳанги забони тоҷикиро кушода корҳои худмо гуфта чиро дар назар доред? кори худмо фаъолияти соҳибкорӣ доред? асосан специ режиссёра мо ки ролик дам кам бозӣ мекардем ма ҳозирам ам режиссёра нағзенум чем ай ролик кардана просто нест мода дани чатига буҷет неста ки як чизи режиссёрӣ кунем. вале новобаста аз ин шумо пештар наворҳои зиёд дар инстаграм мекардед ҳатто маҳдуд будани вақти инстаграмро шумо нигоҳ накарда ба истил 10 публикатсия илова мекардед ҳамон мақсади худро дар наворҳо ҷой медодед онам тарафдорони зиёд дошт.
100% тарafдордошу хай стараться кардем ҳар бега худмон мотиватсия метем то сара сар хомере салом шуд яъне маънои онро дорад ки мо шумо метавонем филмҳои навро интизор бошем ва шумо муваффақият ва бигзор илҳоми эҷодии шумо ҳеҷ гоҳ ба анҷом нарасад. Ташаккур зиёд мегӯем. Саломат бошед. Ман рости ҳамон подкастҳои шуморо дӯст медорам. Ба чӣ хотир? Ба он хотире ки як рӯз шояд ки ман ҳам дар он ҷо меҳмон мешавам. Саломат бошед. Ташаккури зиёд ба шумо муваффақият. Умедворем ки суолҳои мушкил намешаванд. Ташаккури зиёд. ҳаловат баред аз чунон. ҳоло аз устод Зикрулло Акимов пурсон мешавем ки ҷашни Наврӯзро, ман иди Наврӯзро дар чанд кишвар таҷриб кардам. устод Зикрулло Акимов хуш омадед ба ҷашни Наврӯзии мо. Беҳтарин аз шумо пурсон шавед. Саломат бошед. Мо низ. Ташаккури зиёд. Албатта бо дуои шумо. Чунин як суоли ғайриоддӣ дорем ба шумо. ҷашни Наврӯзро дар чанд кишвари олам албатта таҷриб кардед. Бо он хотире ки албатта сароядагон зиёд сафар мекунанд ва ин барои мо бисёр ҷолиб буд. аслан ҷашни Наврӯзи барои ҷашни хусусан мардуми форсзабон аст. мардуми хусусан мардуми тоҷикзабон. баъдан истилоҳои зиёд як империяи калон буданд мардуми форс. ҳар ҷое ки мардуми форс албатта ҳукмронӣ мекард таъсири он ҳукмронино таъсири ҳамон вақте ки дар таҳти дохили империяи форс буданд албатта таъсири Наврӯз ба ҳама расидагӣ аст. Шумо дар чанд кишвар ҷашн гирифтед Наврӯзро? ман хусусан як зиёда 6-7 кишвар бо ҳам албатта. Беҳтарин. Беҳтарин дар Тоҷикистон аст ба фикр. албатта O'zbekiston ham خوب است. O'zbekiston ham budیم. O'zbekiston ham budیم. Qirg'iziston ham budیم. Qozog'iston nabudum, Rossiya ziyodish budum. Orenburg shahroi nazik. Novosibirsk budum. Az Rossiya bugim agar. Albatta az hamma behtarin vatan است. Dar vatani mo jashni baynalmilli az امروز با کشی همین مردمی همین سرزمین جشن بین‌المللی قید گرفته میشه و در چندین دولت‌هایی که ما علاقه به ما هم قید میکنن یعنی در روزی نوروزی در همه جا قید کرده میشه. تشکر زیاد. سلام باشید. از چرابین امروزه برابر کرده و ما مطمئن هستم که جشن امروزه با شما واقعا هم پسند. شما کدام رد می‌کنید؟ ما مخصوصا برای چرابین امروزه نواری علویده آماده می‌کنیم. برای کار باشه. تشکر. سلام باشید. бубинед чӣ тавре ки ташкилкунандагон қаблан гуфтанд саҳнаи имрӯза аз ҷиҳати визуалӣ чӣ қадар зебо мешавад, хусусан дар вақти шомгоҳ рафтед. ин манзараҳоро бубинед, зебогии саҳнаро бубинед, бисёр зебо ғайриоддӣ. ҳамон як аз чунин саҳна албатта сароядагонро пайгирӣ кардан дар як ҷо ки бо онҳо рақсу сурудхонӣ кардан куллан як ҳаловати дигар дорад. сароядагони маҳбуб албатта ҳунармандони маҳбуб низ инҷо қарор доранд. мо пайкариёро баро мо мебинем. салому алайкум. салому алайкум. наврӯз муборак бошад. ташаккур ба шумо низ. сипос хуш омадед ба чорабинии шукӯҳи Наврӯз ва салому алайкум мегӯем албатта ба дигар блогероне ки ҳоло мебинем. як суол доштем. шумо бисёр пайгирандагони худ ва дигар истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоиро механдед ва чун дилхоҳ блогер нисбати худ як пайгирандагоне доранд ки нисбати онҳо нафрат доранд, вале шумо ба фикрам онҳоро бештар вомехӯред. ҳамин тавр аст ё ин ки не? ба хотире ки блоги шумо вобаста ба контент каме фарқ мекунад аз дигар блогҳо. ман на танҳо блогам фарқ мекунам, ман худам фарқ мекунам. чӣ хеле ки мебинед ба рус монанд ҳастам, ки ба тоҷикӣ суҳбат мекунам. хулас дӯстони азиз, ташаккури зиёд ба он ки айни ҳол бо ман суҳбат карда истодед. контенте ки шумо гуфтед, бисёр блогерон нисбати худ як хейтер доранд, одамоне ҳаст ки онҳоро нафрат доранд. ҳозир рости гап саволи шуморо ман камтар нодуруст фаҳмидам. шумо мехоҳед бифаҳмед ки онҳое ки нисбати ман нафрат доранд дар бораи воё гап занам ё ки дар бораи оне ки шумо бо онҳо зиёд рӯбарӯ мешавед дар кӯчаҳо ё ин ки на? онҳое ки нисбати ман нафрат доранд. албатта ба хотире ки зиёд мебинем ки шумо ба ҳоли онҳо механдед ва ман баъзан шарҳҳоро зери видеои шумо пайгирӣ мекардам ки дар он ҷо суханҳои хуб ҳам бисёр аст, суханҳои на он қадар хуб ҳам бисёр аст. инро пурсидан мехостам. дар зери наворҳои ман агар як статистика гузаронед, як таҳқиқот карда гузаред, дар он ҷо 70-80% танҳо хандау хурсандӣ асту маро дастгирӣ мекунад. танҳо он 20% ки суханҳои безеб мегӯянд
ба мисли ҳама блогероне ки хейтер доранд манро низ ба мисли авайҳо гапҳои безеб мезананд дар қади кӯча ман онҳоро қариб кивон намехӯрам дар ҳамин 2-3 соле ки фаъолияти блогерӣ мебарам ягон маротиба ягон нафар во нахӯрдааст то ҳатто ҳамон одамоне ки во хӯрдаам ки ман дар бораи онҳо навор кардам ҳамонҳо бо ман салом алейк карда ба хонаашон ба як пиёла чой даъват кардаги ҳастам. оне ки дар комментария менависанд ҳамаи он чиз дар берун нест яъне ки реал нест ҳақиқӣ аз интернет фарқи беҳад калон дорад. ман инро дар худ мушоҳида кардам. саломат бошед. ки ба шумо пешниҳод кард ки мас ин гуна контентро ба навор гиред? ман худ ки дар русия бузург шудагӣ ҳастам дар он ҷо барномаи плюс 100-500ро беҳад зиёд тамошо мекардам. мухлиси ашадияш ҳастам ва аз ҳамон ҷо ҳамин идея дар сари ман пайдо шуду ҳамин роҳаро пеша гирифтем. ва дар асл ба кулли фарқ мекунад чун аксар вақт шумо ба ҳамон шарҳҳо пайгирӣ мекунед на ба видеоҳо чӣ тавре ки макс плюс 100-500 он чунин видео ва наворҳоро омода мекард. бале чунки дар менталитети мо ин чиз дуруст намегирад. вақте ки ман як наворро гирифтам одамро пас занам дар натиҷа маро худамро хейт мекунану чӣ хеле ки гуфтам 80% акнун бар зидди ман мебаранд. оне ки ман комментариёро яъне фикри мардумро дар навор гап мезанам ин дигар чиз аст. инро қобили қабул медонанд қисми зиёдашон ва ман ин чизро дидам. саломат бошед. ба фикрам мо дар мавриди омор зиёд суҳбат мекунем дар ҷашни наврӯзӣ. ҳаловат барои аз чорабинии имрӯза ва албатта моро беҳтарин сарояндагон бо таронаҳои худ интизор аст. наврӯз муборак бошад. ташаккури зиёд. сипос мегӯем ба шумо. дӯстони азиз, дар назди мо бонуи зебо, гулдухтари зебо, ҳунарпеша, ҳамкасби мо роҳии радио, гарчанде ки аз радиои имрӯз ҳастанд, соро саид камолӣ. хуш омадед ба наврӯзи имрӯз. ташаккури зиёд акаҷон, саломат бошед барои даъват. ташаккур. шуморо ки даъват кард? ман даъват накардам. метавонед даъватномаи худро ба мо нишон дидед? маро Фариза Шуров даъват кардан хеле миннатдор ҳастам. бисёр як атмосфераи ҷолиб, дилкушо, ташаккури зиёд ва ҳамаи ҳамкасбони худро дар ин ҷо шод ҳастам дидан. саломат шуд. умуман соро бисёр як гулдухтари саховатпеша аст. ман аз онҳо рақамҳои телефонияшонро пурсидам, онҳо ба ман телефони худро доданд. намедонам ба чӣ хотир бошад, вале ба ҳар нав ман духтари меҳрубонам. саломат бошед. дилкушо. номи падаратон? Саид Обидин. ман Саидулла. меҳрубон гуфтед. мазарат. соро чӣ нақшаҳо доред албатта дар соҳаи синемо, чун дар рӯзҳои охир ман дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ кардам ки чӣ як лоиҳаеро омода карда истодед, вале он ба як он лоиҳа бештар ба як кори донишҷӯӣ бошад, ба он каме монандӣ дошт. мо барои филми фестивални филм ба навор гирифта истодем ва режиссёраш Бахтиёр аст. Бахтиёр насаб дорад ба фикрам. намедонам насабша. бубахшед Бахтиёр. бахабро кино кардестан. иншолло ба фестивал меравам ба шаҳри Москва. ждите, ребята. ба шумо муваффақият хоҳонем. чӣ нақшаҳо дар радио доред? дар радиоро пеш мебарем. дар радио ҳар рӯз новустиҳои нав ба нав мекунем. ман қашуқ нестам, ака намедонам чӣ богӯм. ташаккур зиёд. мо нақшаҳои шуморо фаҳмидан мехостем. соро саид камолӣ, ба шумо муваффақият хоҳонем. новабаста аз оне ки гулдухтари ҷавон ҳастед, ҳам дар самти синемо, ҳам дар радио умуман фаъол ҳастед. интизор мешавем ки ҳамеша хушҳол бошед, хандонрӯ ва зебо боқӣ монед ва бо хушхабарҳо ва бо муваффақияти нав моро хушҳол гардонед. иншолло филми фосилаҳоро интизор бошед. Макс Қосимов режиссёр, онҷо ман бозӣ мекунам ва Амина Ҳафизова бозӣ мекунад. ташаккури зиёд. як бори дигар шоми бо фароғате дошта бошед. саломат шуд. соро саид камолӣ, фирдавси каримзод, махсусан барои лоиҳаи ассотсиатсияи блогерон ва вайнерони ҷумҳурии тоҷикистон ва маркази продюсерии Парус. ташаккур хай. назди мо сароянда, ҳунарманд, актёр ва албатта продюсер, коргардон. вақт нест барои ҳама маҳорате ки Сулаймон Сафаров дорад албатта дар ин ҷо гуфтан ва рӯзҳои охирин вақте ки мо ба чорабинӣ омода медидем, фаҳмидем ки Сулаймон Сафаров боз Макс Қосимовро низ хуб албатта тақлид карда метавонад. метавонед салом алейк кунед бо овози Макс Қосимов, вале ҳамчун Сулаймон Сафаров. салом алейкум брат. сози хуби омадаст. ташаккур. вақто эфир дорим, эфир дадер кесам кам. саломат шуд. брата омадсак бузем. ин тавр ки бошад, бояд каме дар бораи силсила филми чойхонаи Бухоро ам ба монанди Макс Қосимов бигӯед. чойхонаи Бухоро аллакай якум мавзӯш омода. ду ҷумлаи аввалро бо овози Макс Қосимов ҳолоҳо. филми чойхонаи Бухоро ҳанӯз ки омода аст, воқеан мо гуфтанем ки ин филм бисёр як филми таъсирбахш мешавад. воқеан бисёр ҳунармандони илфӣ кор карданд. ин беҳтарин буд. Макс хафа наша, Макс брата. ин танҳо муҳаббат аст ва мутмаин ҳастем ки
умеди онро дорем ки овозҳои албатта ин қадар кӯшишу меҳнатҳое ки Сулаймон Сафар фоло кардан монеа намешавад албатта бо он овозҳое ки инҷо ба мо таъсир мерасонанд. дар маҷмӯъ лоиҳаҳо бисёр аст ва ба фикри ман каме дар мавриди фаъолияти эҷодӣ сарояндагии Сулаймон Сафаров то ҷое фаромӯш кардаед. Ҳамин тавр ҳаст ё не? Не, мо дар соли 2025 якчанд консерт дар нақша дорем. 5 суруди нав хондагӣ тайёр кардам, вале пешкаши мардум накардам. Мехоҳам ки вақт намерасад ки пешкаш кардам. эътироф кунед инро. барое ки мехоҳам ҳар як суруд бо воситаи клипаш пешниҳод шавад, на танҳо аудио версия. Саломат бошед. Ташаккур. Имрӯз ба саҳнаҳо мебароед? Суруди рақсӣ мешавад ё ин ки? Ба фикри ман рақсӣ. Ташаккур. Ва дар маҷмӯъ ман сипос гуфтан мехостам ба Ассотсиатсияи блогерони Тоҷикистон ки албатта чунин як муҳит дараи зебоманзари алмосиро ба мо пешниҳод карданд ва мо қарор дорем дар Greenwood House ки дар чорабиние ки ном дорад Шукӯҳи Наврӯз хурсандӣ мекунем, беҳтарин сарояндагони эстрадаи тоҷикро гӯш мекунем ва ҳаловат мебарем. Сипос ба шумо мегӯем, интизор мешавем лоиҳаҳои навро ва иштироки худро дар ин лоиҳаҳо албатта. Ҳатман ман дар нақша дорум Фирдавсиро даъват мекунем. Саломат бошед. Ташаккури зиёд. дӯстони азиз, сипос мегӯем ба Ассотсиатсияи блогерон ва вайнерони ҷумҳурии Тоҷикистон ки як чунин чорабинии бо шукӯҳи Наврӯзро баргузор карданд барои мо. Сипос мегӯем ва дар назди мо қарор дорад Умедҷони Бурҳон. Он ҷавонмарде ки қасди моро ба қавле аз бонувон гирифт. Шумо метавонед ҳамон сурудро каме замзама кунед барои мо. суруди манманӣ кардану ҳамон суруд шумо моро ҳамон суруде ки қасд гирифте. манманӣ карданот аз ишқ гуфтанот паймон бастанот ҳамин буд ҳамин буд ҳамин буд аз худ гузаштанот дил супурданот дунём буданот ҳамин буд ҳамин буд ҳамин буд. фаҳмиди кирай дастдодӣ? чӣ гапа якатрам ранги маи ранги хитм ака. Саломат бошед.